соли 2025 дар ноҳияи шаҳристон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 789 миллион сомониро ташкил додааст, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли 2024 93 миллион сомонӣ зиёд аст. дар ин давра майдони кишти картошка васеъ ва ҳаҷми истеҳсоли он зиёд шуда 126%-ро ташкил медиҳад. ҳоло дар ноҳияи шаҳристон 7000 тонна картошкаи тухмӣ ва беш аз 9000 тонна картошкаи истеъмолӣ дар сардхона ва амборҳо нигаҳдорӣ мешавад. ин ва дигар нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия дар соли 2025 зимни нишасти матбуотӣ таҳлилу баррасӣ гардид. гуфта шуд, ки дар доираи татбиқи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия барои солҳои 2021-2025 амалишавии 118 лоиҳа ба маблағи 163,3 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида, ба ҳолати 1 январи соли равон ба маблағи беш аз 116 миллион сомонӣ корҳо иҷро гардида, нақша 71,4% таъмин шудааст. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ то ба имрӯз дар ноҳияи шаҳристон 194 иншоти ҷашнӣ ба истифода дода шудааст. намояндагони воситаҳои ахбори омма вобаста ба мавзӯъҳои мавриди назарашон ба раиси ноҳия муроҷиат намуда посух гирифтанд. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан нишасти матбуотӣ баргузор гардид, ки дар рафти он нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳр дар соли 2025 таҳлилу баррасӣ шуд. эътилоъ дода шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 106 адад баробар гардида, соли 2025 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 1 миллиарду 486 миллион сомониро ташкил додааст. бо назардошти нақши калидӣ доштани соҳаи саноат дар иқтисодиёти миллӣ, дар шаҳри Истаравшан бо саҳми соҳибкорон корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ таъсис дода шуда, асосан истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба роҳ монда шудааст. дар ин замина бунёди беш аз 60 корхонаи саноатӣ ба нақша гирифта шуда, ҳар сол ба ҳисоби миёна 12 корхона ба истифода дода мешавад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Истаравшан қариб 1000 иншоти таъиноти гуногун марди баҳрабардорӣ қарор гирифта, нақшаи созандагӣ иҷро шудааст. дар ин замина корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, беморхонаву бунгоҳҳои тиббӣ ва дигар иншооти соҳаи тандурустӣ, мактабу кӯдакистонҳои наву замонавӣ, синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ, биноҳои барандошонаи истиқоматӣ ва садҳо иншооти нав дар соҳаи хоҷагии халқ бунёд гардиданд. дар фарҷоми нишасти матбуотӣ ба суоли рӯзноманигорон масъулини шаҳр посух доданд.